дар муҳоҷирати меҳнатӣ будан бисёр муҳим аст, ки шахс ба саломатии худ диққати ҷиддӣ диҳад. бемориҳои сироятӣ ба монанди бемории сил ҳастанд, ки ҳангоми беаҳамиятӣ зоҳир кардан саломатии шахс ва атрофиёнашро зери хатари ҷиддӣ мегузорад. шумо бояд нишонаҳои бемории силро донед. ҳангоми худро нотоб ҳис кардан ва дар худ нишонаҳои бемории силро мушоҳида кардан, бояд сари вақт ба духтур муроҷиат кунед. шахс метавонад гирифтори бемории сил гашта на танҳо саломатии худро зери хатар гузорад, балки атрофиёнашро сироят кунад. шояд дар муҳоҷират шумо бо якчанд нафар дар ҳуҷраи хурд истиқомат мекунед. дар ин ҳолат даротирезаро кушода ҳавои ҳуҷраро тез иваз кардан лозим аст. ҳеҷ гоҳ корро муҳимтар дониста нисбати саломатии худ беаҳамият набошед. саломатӣ бошад, кор ҳам мешавад. агар рафту духтур ташхиси шуморо бемории сил гузошт ва воҳима наафтед. бемории сил тавбатшаванда аст. риояи қоидаҳои санитарӣ дар ҷойи зист, муроҷиати саривақтӣ ба духтур ва тавбати саривақтӣ кафолат медиҳад, ки саломатии шумо ва атрофиёнатон ҳифз гашта, шумо бо муваффақият шифо ёбед.